давраи оптималии кишти пахта муҳлати кишти пахта аз гуфти олимони соҳаи кишоварзӣ аз нимаи дуюми моҳи март дар баъзе аз шаҳру навоҳии вилоят гузаронда мешавад. аз ҷумла кишоварзони шаҳри конибодон санаи 8 марти соли равон кишти зери плёнкаи пунбадонаро гузаронданд. тадбири мазкур имконият медиҳад ки дар натиҷаи зери хок ва плёнка шудани тухми пахта дар муҳлатҳои хеле кӯтоҳ нашъунамо менамояд. илова ба ин плёнкаи кашидашуда ҳарорати заминро баланд намуда барои сабзиши пунбадона кӯмаки ҳамаҷониба мерасонад. ҳамчунин коркарди байни қатор яъне нарм кардани зери ниҳолҳо аз алафҳои бегона тоза кардани кишт осон мешавад. плёнка намегузорад ки алафҳо назар ба пунбадона пештар сабзанд. вобаста ба ин масъала дар яке аз хоҷигоҳҳои деҳқонии шаҳр семинар машварат дар мавзӯи агротехникии кишти пахта дар зери плёнка доир карда шуд. дар ҳамоиши серизаминӣ олимони соҳа бевосита усулҳои пешрафтаи кишти пунбадона ки дар зери плёнка гузаронда мешавад муаррифӣ намуда аҳамияти он аз ҷиҳати иқтисодӣ манфиатовар будани онро муҳокима намуданд. бояд гуфт ки дар ҳақиқат ин усул бартарии зиёд дошта плёнка намегузорад ки алафҳои бегона ва дигар растаниҳо ба ғайр аз пахта сабзад. пахта аллакай 12-15 рӯз пеш пухта мерасад. вақте ки ҳарорати ҳаво аз 35 градус зиёд мешад, пахта гардолуд намешад, пахта шах мешад, стагнатсия мегӯяд олимо. вақте ки мо бо ин усул кишт мекунем, 10-12 рӯз пеш мегирем, аллакай мо кӯракҳои пурра дорем. бинобар ҳамин агар ҳамин чиз такрор шавдам, аллакай деҳқонҳо аз ҳамин пахтакории шароити ҳозирова мутобиқ мегардонанд. пунбадонае ки дар моҳи март кишт карда мешавад дар зери хок намепӯсад, зеро ба он оби зиёд дода намешавад. ин риояи талаботи агротехникии кишт барои беталаф сабзидани пунбадона шароити мусоид фароҳам меорад. ин намуди кишт имконият медиҳад ки чигит дар зери хок то 4-5 моҳи апрел истад ва бо фарорасидани ҳарорати гарм ба сабзидан шурӯъ намояд. дар хоҷагии деҳқони аҳмадҷон байни қатори 60 ки кишт карда истодем ва инҷа мана селкае ки оварда шудагӣ буд аз ҷумҳурҳои ҳамсоя ва имконият медиҳад ки дар 76 сантиметр байни қатор бо ду қатора кишт кунем. дар вақте ки мо бо 60 сантиметр кишт мекунем, миқдори ниҳолҳо дар 1 гектар то 183 000 ба мебирад, чунки ба 1 метр инҳо 9 сантиметр 11 та чигит мепатод. агар ду қаторае ки мана ҳозир мо нишон дода истодем 76 сантиметр гирем, агар инҷа миқдори ниҳолҳо ба 230 000 рафта мерасад. агар мо муқаррариша гӯем, агар муқаррари мо 75-80 000 ҳаст халос. вақте ки мо бо усули 60 сантиметр мекорем, аллакай қариб 2 маротиба миқдори ниҳол зиёд. вақте ки бо усули 76 сантиметр мекорем, аллакай қариб 3 маротиба нисбат ба ҳозира зиёд. ин чӣ нишон медиҳад? деҳқонҳо мегӯянд ки ҳосил аз бех вобастагиш аст. чанд қадре ки бех зиёд бошад, ҳамон қадр ҳосили зиёд гирифтан мумкин. ҳангоми таъкид мекунам риоя намудаи агротехника. риояи муҳлати кишт яке аз омилҳои ба даст овардани ҳосили фаровон ба шумор меравад. аз ин рӯ олимони соҳа тавсия медиҳанд дар муҳлатҳои оптималӣ ба итмом расонидани кишти пахта ба манфиати кишоварзон аст. дар аввали баҳор бо мутобиқ омадани обу ҳаво кишти пахтаро гузаронидан имконият фароҳам меорад ки тухми тезтар сабзида неш занад. аз 5 апрел то 15 апрел пахтая муҳлати оптималӣ ҳисоб мешад кишташ. ҳамина мо то 15 кишта тамом карданам дар кор. муҳлати кишт муҳимиш ҳамин ки ҳосили баланд аз ҳамин вобаста аст. мо хоҳем ки ҳосили баланд гирем, пахтаро муҳлати оптималӣ ва кишт мекунем. барои ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидан риояи талаботи агротехникии кишту парвариши пахта зарур аст. таҷрибаҳо нишон медиҳанд ки маҳз бо истифодаи усулҳои пешрафта метавон ҳосили зиёди босифат ба даст овард.